дар дураи бозиҳои даври чорumi мусобиқаи Ассотсиатсияи футболи Осиёи Марказӣ миёни наврасони то 16 сола миллипӯшони Эрон ва Афғонистон ба ҳам омаданд. Будани мухлисони зиёди афғон дар варзишгоҳи марказии шаҳри Душанбе каме ҳам бошад ба наврасони Афғонистон рӯҳияи хуб дод ва ба онҳо даст дод ки 80 дақиқа бозӣ сазовор нишон дода дарвозаашонро аз гол эмин нигоҳ бидоранд. вале дар дақиқаҳои охири бозӣ аниқтараш дар дақиқаи 86 Амиррезо Ҷиддӣ аз паси хуби Моҳон Содиқӣ истифода намуда бо сар тӯбро ворди дарвоза намуда ғалабаи наврасони Эронро дар ин охирӣ таъмин намуд. Мунтахаби то 16 солаи Эрон баъди ин пирӯзӣ 7 имтиёза гардид. ҳамчунин дар ҳамин давр дар варзишгоҳи марказии шаҳри Душанбе наврасони то 16 солаи Тоҷикистон бо ҳамсолони худ аз Ӯзбекистон ворди рақобат шуданд. Дастпарварони Зайниддин Раҳимов бо 2 голи беҷавоб шикаст хӯрданд. Шодиёр Шодибоев дар дақиқаи 13 аз паси хуби Азизбек Шулхунбоев истифода намуда голи аввали тимашро ба самара расонид ва бо ҳамин як гол футболбозон ба танаффус рафтанд. дар оғози нимаи дуюм баъди аз зарбаи стандартӣ ворид намудани тӯб ҳимоятгар Беҳрӯз Ҷумъатов аз иштибоҳи дарвозабони тими мо Суннатулло Исмоилов истифода намуда голи дуюмро ба самара расонид. то интиҳои бозӣ ҳар ду тим имкониятҳои зиёди голзаниро ба вуҷуд оварданд, вале мухлисон дигар шоҳиди голе нагаштанду тими миллии то 16 солаи кишвар ба аввалин бохти худ дар ин мусобиқа рӯ ба рӯ шуд ва миллипӯшони Ӯзбекистон бошанд имтиёзҳои худро бо мунтахаби Эрон баробар карданд.